Азиз, намозо кардем дар Ҳиндустон дар ҳамроҳи бародарон. Хосум баракати рӯзи ҷамъа насиби ҳар яки мо шумо бигарда, ё дар ғарибен, ё дар ватан, дар куҷое боша набошен, Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо боша. Бародарҷон, агар имконият боша, якта лайка бижак, наворо ба дӯстот, ба рафиқот паҳн кар, ки ҳамин баракати рӯзи ҷумъаам насиби шумо шава. Ҳиндустон намоз. Ина, бародарон, намоз хондистан. Мекунанд. Ина, дӯстони азиз, сок тайёр мекунанд, ай анами. Ина. Ҷадай хеле сок мекунанд. Очень вкусно. Акаҷон, намози ҷумъа. Намози ҷумъа меравам. Дар Ҳиндустонам намози ҷумъа мехонанд. Ҳаст мардуми мусалмон бисёр, ая? Ина, мардуми тоҷик, ҳамин бародаре ки беморое ки мо меорем ай Тоҷикистон ба Ҳиндустон, ан ҳамин бародарои мусалмон ҳаминҷа қабул. Ина, намози ҷумъа, бародаро, ҳама хонда баромадесем. Ҷумъа муборак. Инҷа мардуми мусалмон хеле бисёр буда. Раҳим Продакшн. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Бародарҷони азиз, аввалан рӯзи саиди ҷумъаро ба ту, махсусан ба ту, бародарҷон, муборакбод мегӯм. Гуфтанӣ ҳастам, ки дар рӯзи муборак Худованд тамоми дардо, тамоми беморота Худованд шифои комил бита, модарҷон, падарҷонта нигаҳбон бошад. Агар ки нафароне ки падару модар надошта бошанд, дар рӯзи ҷумъа аз Худои меҳрабон тавалло мекунам, ки шоистаи ҷаннатшон кунад, ки нафароне ки падару модарошонро аз даст додан, наздикошонро аз даст додан. Бародарҷон, хостам аввалин нафар шавам, ки дар рӯзи ҷумъа ин сухани хуба бар ту бигӯм, то ки хосум баракати рӯзи ҷамъа насиби ҳар яки мо шумо бигарда, ё дар ғарибен, ё дар ватан, дар куҷое боша набошен, Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо боша. Бародарҷон, агар имконият боша, якта лайка бижак, наворо ба дӯстот, ба рафиқот паҳн кар, ки ҳамин баракати рӯзи ҷумъаам насиби шумо шава. Дӯстони азиз, имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри Ҳиндустон, дар шаҳри Деҳлиш. Дар Ҳиндустонем, дар шаҳри Деҳлиш. Дар дасти ма мебинем, дӯстони азиз, ҷои намоз. Ва имрӯз, иншаалло, аввалин рӯзи ҷумъаи мо мешавад, ки Худованд насиб карда боша. Айни ҳол ма дар гасниса қарор дорам, меҳмонхонада. Мерем намози ҷумъа хонӣ дар Ҳиндустон, шаҳри Деҳлиш. Дӯстони азиз, ман бисёр орзу доштам, ки дар давлатҳои бегона намози ҷумъаро бихонам, чунки ин ёдоварӣ барои ҳар як нафари мусалмон мемонад. Ва мехоҳам, ки дар инҷа бинем, ки намози ҷумъаро чӣ хел мехонанд, оё тарзи хондани намози ҷумъашон чӣ хелай, чӣ қадар нафар мераванд. Дар инҷа, мисол, ҳаст нафароне ки ислома қабул кардагианд, чанд қадаранд, чӣ хеланд, ҳамаша мехоҳам, ки дар ҳамин навор то охир тамошо кунем. Бо сабр як талай қабул кунем, то чени зур ҳастам, наворро барои шумо пешниҳод мекунам. Иҷадам як бародари мо мусалмон буда, ҳамроҳи ҳамон мерем. Худованд нигаҳбонтон, моро ҳамсафар бошен. Ҳазор раҳмат, мо рафтем. Дӯстони азиз, ҳамроҳи бародари азизмон акаи Салманхан намози ҷумъа мерем. Акаҷон, намози Намози ҷумъа меравам. Дар Ҳиндустонам намози ҷумъа мехонанд. Ҳаст мардуми мусалмон бисёр, ая? Ина, мардуми тоҷик, ҳамин бародаре ки беморое ки мо меорем ай Тоҷикистон ба Ҳиндустон, ан ҳамин бародарои мусалмон ҳаминҷа қабул мекунанд, пешвоз мегиранд. Ё ҳам ранги худмон ҳамин панҷ вақт намозшона мехонанд. Шумодам панҷ вақт намоз, ая? Иншаалло. Хоб, дӯстони азиз, иншаалло, бо мебинем масҷидам намоз чӣ хел мехонад. Моро ҳамсафар бошед. Дӯстони азиз, бо пиёда пиёда рафтесем масҷид. Ина, дӯстони азиз, мо мебинем, намоз хонӣ мерем. Дӯстони азиз, дар Ҳиндустонем, намози ҷамъа хонем. Ина, ҳамроҳи бародарон, алҳамдулилло, дар инҷа намози ҷамъа мехонем. Ҳазор раҳмат, дӯстони, далиш мебинем. Азиз, намозо кардем дар Ҳиндустон дар ҳамроҳи бародарон. Ҳиндустон намоз. Ина, бародарон, намоз хондистан. Ина, намози ҷамъаро хондем, рост мерем. Ина, намози ҷумъа, бародаро, ҳама хонда баромадесем. Ҷумъа муборак. Инҷа мардуми мусалмон хеле бисёр буда, ранги хидмат. Бародарҷоно, ҳазор раҳмат ба ҳар як шумо. Мо ҳамроҳи бародармон акай Салман Хан. Дар Ҳиндустон есть актёр Салман Хан, да? Да, я не актер. Бародари азиз, мо, иншаалло, мо намоза хондем. Дар иҷа масҷид ҳаст, ҳа? Да, есть много, ака. Не ки дура, ба ҳамон хотир мо дар иҷа хондем. Да, дура. Ҳамин гостиницаида, ки мо хондем, роҳбари ҳамин гостиница мусулмона, барои ҳамон пасайни намози ҷамъара барои наздик будан дар ҳамиҷа мехонанд. Ва дӯстони азиз, дар иҷа ранги хидмон буда, ҳама намоз хондан, ҳама як. Касоне ки мефорашон, синача дар хона мехонанд, дар иҷа барои танг будан ҷо. Дар иҷа аҷоибот. Худоро шукр, ки насиби мо ҳам як рӯзи намози ҷумъа шид дар Ҳиндустон. Худованд қабулш бигардона. Дар ҳамин гостиницаи мо қариб будай. Хубиш яки тоҷикорам, ина, ина трактор, трактор. Баъди трактор вот это тр-тр. Сок, сок. Ани сок, сок готовӣ? Сок готов. Ай, анами тайёр мекунанд. Ина, дӯстони азиз, сок тайёр мекунанд. Ай, анами, ина ҷадани хеле сок мешавад. Очень вкусно. Да, вечером раис. Раис. Там. Да. Ну, который запах есть. Милио? Да. Не знаю. Вы постоянно кушаете, почему не, потому что не знаете, да? Дӯстони азиз, бахшиш, урусирам камтар хато карда гап мезанем. Хай, намешава. Ами як шаҳре ҳастае, ки любой забонро мехоҳӣ истифода барӣ барои як гапо донистан. Ба ҳамин хотир ҳазор раҳмат, дӯстони азиз. Мо дар гостиницамо расидем. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Хайр, дӯстони.